Ҷавонони азизи Тоҷикистон, оё мехоҳед, ки дар чунин шаҳри афсонавиву зебо, яъне Самарқанди бостонӣ, таҳсил гиред? Агар ҳа, пас дар он ҳолат аз он имкониятҳое, ки Донишгоҳи давлатии Самарқанд маҳз барои шумо пешниҳод мекунад, истифода баред. Таҳсил дар шӯъбаҳои бакалавриат, магистратура ва ҳатто докторантураи донишгоҳ. Шумо метавонед дар ин ҷо дар шакли рӯзона, шабона ва ҳатто масофавӣ таҳсил намоед. Шуморо ба ин донишгоҳ бидуни супоридани имтиҳон тавассути суҳбат қабул мекунанд. Ҳангоми пардохти нархи шартнома тақрибан ба миқдори 800 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба шумо хобгоҳи бепул бо шароитҳои хуб ҳам пешниҳод карда мешавад. Дар донишгоҳ зиёда аз 40 номгӯи равияҳои таълим мавҷуд буда, дар шӯъбаи тоҷикии факултаи филология шумо метавонед бо забони тоҷикӣ таҳсил намоед. Барои маълумотҳои дақиқ ба рақамҳои зерин муроҷиат кунед: телефон ва ватсап бо рақамҳои 998 97 912 63 01, манзили телеграмӣ, нишонаи телеграмӣ Ибодилла Ҳимматов. Аз ин ссылкаи махсус истифода намуда, номнавис шавед. Муддати қабули ҳуҷҷатҳо то санаи 25 августи соли 2025 аст. Донишгоҳи давлатии Самарқанд шуморо интизор аст. То боздид дар Самарқанди бостонӣ.